Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Inshaalloh taolo imroz ба тарафи Ҷидда мерем. Яке бозорҳои калони Саудӣ. Бозори ҷумла, яъне бозори оптум. Мерем мебинем иншоаллоҳ ки нарху наво чӣ хеле. ҳаво бисёр салқин ай. ҳаво мошоаллоҳ бисёр салқин. ҳавои форам ай барои сафара. Одаме мега сафар кунам. Дар ҳамин моҳҳо бисёр ҳаво хуб ай. ин роҳи ҳавин тарафу на Мадинаи Мунаввара ай. ин хел агар боло бурай тарафи Ҷидда мешавад. ғағалчак шикар хибо будааст. ғағалич халас бо мо боша иншоаллоҳ таоло мебинем манзараҳоро ва дигар ҷоҳоро. дар роҳҳо ай тарафи Мадина ва тарафи Ҷидда мерем. дар дигар роҳҳо ҳам ҳастанд, ки дар ин роҳҳо ҳам дар ҷое ки заправка масҷидҳо ҳастанд. хеле масҷидҳо ба чӣ хел бигӯм стили ҳамин арабо да масҷид бино кардаги ай. яхе бини фикр мекунӣ оддӣ ай, не ки не. дар ҳақиқат ино ҳам масҷидҳошон ҳам хелиянд. стили худшона доранд да. чӣ хел бино бикунанд мисол. ҳар ҷо бароси худаш масҷид доранд. я масҷидош мошоаллоҳ ҳамин хел тозаанд ки ин ҳози медроем инҷа найсаги ки мусалла риҷал ҷои мардо, инҷа найсаги ки давратул мусалла ниса ҷои занон намозхонӣ ва ҷои тораткунӣ ҷои занон упарай. хуб ин инҷа масалан даромадгоҳ ҳам торатхона ҳам масҷидай. ин ҳамҷо ҳози медрой бӯи атр мезанад. агар хебгӯ ин инҷа туалетай, не ки ҳамин хел тозааш ҳози нишонто метам чӣ хел тоза ҳай. нигаҳ кунед, нигаҳ кунед чӣ хел тоза ҳай. ина дар ҳар як чиш шувак дора. ина туалетҳо шувак. ина биродари мо туалета шакидаиса аст, тоза кардеса заминош. инҷа туалетҳо пурам, неки бӯи хушрӯ мекунад. ина болоош да нигаҳ кунеда чи аст. барои бӯ накунад махсус баъзе чизоам намедонам номаш чия бӯи бада гум мекунава бӯи хуча бӯи ҳамин бисёр хубай ранги бӯи гулам бӯи мевау гулам хеле дар болои ҳар як ҷо хеле чизо мондагиай. ина нигаҳ кунед, ина кашов кардагиаги мақсад бӯ накунада туалет. бо тез тез иноам мешаканд. ба ये क्या है? ये ऊपर में जो लटकाया हुआ है ना, वो क्या चीज़ है? ये तो नया है, 2 दिन से रिलीज। नहीं वो यानी कोई खुश वो जो ऊपर में है। ये हाँ ये क्या है? ये कोई खुशबू देता है? खुशबू देता है। अच्छा ये देखो, हाँ ये ऊपर से हाँ थोड़ा खत्म हो जाए। नहीं किस तरह ख़त्म होता है? यानी ये गर्मी से गर्म होता है, ऐसा इस तरह ख़त्म होता है? वो ठीक से नहीं मालूम। ин бо тамом мешидаст остоста. намхи кашолш мекардай мемондай тамом мешидаст. бо шукрия бай. ठीक। जज़ाकल्लाह। एक कितना का है? एक कितना का है? ये चाइना से है? चाइना से, हाँ। नहीं तो ये 10 रियाल का है? यार नहीं इसका नहीं लिखा हुआ है ना। चलो शुक्रिया। मकसद की कशोलश में किने दा हम जोश 10 कशोल में किने तमाम मेशवा नेकी बुई हमी बादा गुम में किना इन जा दुआई मस्जिद नहीं सके अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अबवाबा रहमतिका। ए परवरदिगोरो барои ман кушода кун дарвозаҳои раҳматта дар масҷид нависага. ин
масҷида болош бо барое ки одам ба фикрам бисёр мешавад. Ин хеле материал қати пӯшондагиам соягӣ кина гуфта. хоб дар инҷа хай ки ростиш кардагиай Султон бин Сулайман бин Абдулазиз алайҳиссаломи оилаи ҳами подшоҳи ҳами Саудӣ рост кардагиай масҷида. ин масҷид хо калон нестай, неки бисёр масҷиди тозаҳай, хунукай. Нигоҳ кунед, чӣ хел масҷидай. Мошоаллоҳ. Дар ҳар як масҷидшон оби бепулай. Ина навистагия ки маъу сабил, мои оби бепул. Ина мисол одаме ки хайр карданияй, ина навистагияй мақсад пул мегзаронӣ, чанд сум ки битонӣ, аямо пулои худат ба номи мисолта савобаш мерава, оборо меёран дар инҷа пур мекунад ва садақа мешавад. Ина ҳатто навистагия ки 12 риёл метунӣ ки 12 риёли ҳар моҳ битӣ, метунӣ 5 риёли як рӯзда 5 риёли битӣ, метунӣ ай падарат, ина ай худат 12 риёли ҳар моҳ битӣ, ай падарат, модарат мисол 12 риёли битӣ, метунӣ як бор 10 риёл битӣ. Ина номҳои шотҳошон навистагиян, ина ба ин платит кунӣ, ба ин платит мекунӣ. Инҷа метунӣ партой. инҷа намоз мехонад. Ина ҳоҷиён тарафи чӣ рафтесан, тарафи Маккаи Мукаррама рафтесан, пӯшидагиам. Халас як тозагӣ ва як аҷоиб бовар ки намозам хонда бошӣ мехоҳӣ, мефорад ки дар кадга бо намоз бихонӣда. Ҳамин хел тоза, ҳамин хел олуфта, ҳама тарафай. Аллоҳумма барик. Мақсад тозагия исломайда. Агар ҳадис заифам ки боша, ан-назофату минал иман ёки ан-назофату шатрул иман, тозагия имонай, тозагии ними имонай, ҳадисҳои заифам боша, неки мақсад маънош хубайда, мусалмон бояд тоза боша, тозагиро риоя куна. Ина пишта кишдагиан дарахтошондаги боғ кардагиам, мақсад сабза барои шиштан, ами ҳозир ҳавом қасалқинай гишна бошӣ мисол айнау пара мерай онҷа авқотхонаошон авқота мегирӣ оилат қати мисол дар сабза мешинӣ мехӯрӣ тоқада мисол. Хоб сафари мо иншоалло ба тарафи Ҷидда бо давом дора. Насиб кунад. Мо мебинем ки дар раҳо чӣ чизо мебинем. إلهی مهلکی افتاده در جان ندارد تا کنون داروی درمان به آن آلوده گشته یا الهی جوان و کودک و پیر و مسلمان. الهی ما گنهکاریم قبول است نبودیم گر به طاعت تحت فرمان. الهی ما گنهکاریم قبول است نبودیم گر به طاعت تحت فرمان. نماز و روزه را کردیم فراموش اگر دوری نمودیم ما ز قرآن. دروغ و هیبت و تهمت حسادت حرام و کینه و هر گونه عصیان. خدایا معترف هستیم که کردیم پشیمانم به درگاهت پریشان. تو غفاری و رحمان و رحیمی ببخشا از کرم بر ما گناهان. اگر بر ما
бозори ҷидда, бозори мева, сабзавот, шав. кори ё шав сар мешавад, ранги ҳамаи бозорҳо барои пугоира чизошона меоранд, аи мошин даво мошин бор мекунам. баъд саҳар баъде бомдод, мумкин пеше бомдод не ки моро гуфтан баъде бомдод сар мешава бар савдода. ҳамаи ҷоҳо уже оромия эҷа кор рафтаиста. савзи ваган помидор, сев вардаги бор кайсан бозора иншоалло. И бозори оптума, бозори оптуми ҷидда. ина сабзавот, иҷа сабзавот мева бисёр нархш арзуна, беҳад арзуна нархш. назар ба Россия, назар ба Тоҷикистон иҷа арзуна сабзавот. барои ҷидда портайда да баҳрай, да лави баҳрай, ҳамин меваҳо бисёраш ай давлатҳои Покистон, Ҳиндустон, Африка меоянд. ай Судан меояд, мисол бисёр гӯшт меояд. ай Покистон мева, Ҳиндустон мева, сабзавот хичанбо дора конкуренсияшу калони бадай бад. ҳама намуд қариб мевара да иҷа меовӣ. сабзавотам яхе сабзавотро ҳатто номша намедунӣ ки чи ай. ай ҳама да сабзавоти ки мардум да иҷа бисёр дӯсташ медоранд миай бомиё. баъд хайна қаламфурта мехӯранд ё бисёр. баъд ина ира намедонам номша чи ай, бисёр дӯсташ медоранд. ина бомиё чанд хела, ина бомиёи майдаҳак, баъд бомиёи калони ғавс. хай савзи да иҷа дефицит ай. ина и бақлаҷони сифед якум бор дидесам. эҷа бунита сухта мегӯяд. Якит накая? Кам ҳада? Инами 2 риёл ай. 2 риёлаш қариб 80 рубл мешава. 80 рубл мешава да лайм қариб ним килош. Қариб ним килош 80 риёл мешава. Ина сабзавот да 1 риёл ай, 2 риёл да як қариб 1 кило зоид ами зелин, пудина у чи саркагӣ мегирӣ. Ина эҷа хай килоаки мефурӯшам. Килоаки. анорош бо вообще зуран. анороша гирифта будем, беҳад ширинан анорош. анорои Яманан, Яман. Хичанд дора анори Тоиф дораву, неки Яманан харидам бисёр ширин буд. хоб ин ҳамита беҳад калонай аптовиш. тарафтаги гирдо ба гирд ҷои савз, ҷои чи ай? Мева, тарбузо, тарбуз. ана пагаҳ насиб кунад иншоалло бозори чӣ мерем? Либоса, бозори парфюм ва дигар чизора. бозори оптови ҷидда, номаш Боб Макка ном дора. Боб Макка аттиҷария. инҷа ҷои оптумай бозор да иҷа ай либоса саркагӣ то атр то ҳамара инҷа сумка беғавзе хӯрока ҳама чиз дига дар инҷа оптум пайдо мешавад. иншоаллоҳ таоло ҳозир саҳар қати омадагӣ чӣ мекунем? Видео қати мегирем иншоаллоҳ чӣ нархҳо чӣ қадар иншоаллоҳ. авқоти саҳарӣ мардуми Яман ай. ина асал ай. Асал. ина поёнушда қаймоқ қати банана да. Қаймоқ қати банана хайда болош инами намедонам ёро чӣ меган. Хеле шир қати мехӯрам шукодамо тария гаруче. саҳар қатира мехӯрида. Мардуми Яман амира саҳар қати мехӯранд. ҳозир ҳамин кафеи мардуми Яман даем. одамо яманӣ. саҳари қати намиё мехӯранд. қати ширчой. ҳаво хай гармай, оби ханак. Инами якташ
як нами 500 рубл мешавада расиқати асал қаймоқ банана бо ранги дар болош бо чӣ дора сир дора сир дора бо ина зардаки дурозакош сиран бисёр бақуввате да қоира ба фирм бихӯри то бегаира дига намехӯри ягоч беҳад ба маззаи бақуввате анай магазини атрой эҷа атрой чӣ доранд упаковка се намуд атро бӯи гул мекуна бӯи меваи ахе лимон хеле чизои тобистона ҳар намудаш ҳаста атрора оптум هذه كم يكون علبة؟ 85 عبة 85 هذا جملة يعني واحد طقم 85 85 ريال якташ якаме упаковка душ се намуд духи дора духиёш хуба бош всё аҷоибота баъд оригинал европейский ҳам ҳаста ина Chanel Blue дастилёш да Dior араби ҳам ҳаста европейский ҳам ҳаста баъд бо даиҷа чӣ ҳаста атрои бинай хеле барои падарат туҳфа холиян худат атроша ташкил мекунӣ мисол кадми атро мефурӯша баъд савдо мекунӣ барои туҳфа хубай барои туҳфа беҳтарин чизе ин амира унамо дарвозаи баб Макка ном дора ҳамҷо сар мешава ҳам херафтагӣ температураш беҳад калонай даиҷа ҳамаш қариб ҷои духиёи хуб качествои хубаш ай 500 рубл сар мешава то болора неки качествоаш хубай агар простой биген то ай 200 рубл 150 рубл сар мешава то болора хулас намудаш бисёра намуди атр агар атршинос боша одам беҳад бисёра баъд наиҷа ҷои либоса сар мешава ҷои либосаи оптум ҳама чиз ҳастай да ами куртка саркагӣ то чизи тобистона ҳама чизе ки бигӯй пайдо мешавад аиҷа машоалло ҳама чиз ҳаст ҷои кӯдакона бигӯй неги маълумае ки качествоашу хубанд хеле мақсад чӣ нестам чӣ хел мегам безеб материалои безеб не хубанд материалош аҷоиботам кепка ҳама чиз пайдо мешава хулас ин ҳами территория ҳамаш ина адиёл чизе бигӯй неги беҳад территорияш калонай иҷара айпгоӣ биёй 2-3 рӯз бигарди баъд нархҳои чизота муайян кунӣ баъд арзанда айда мисол як ҷо як магазинеш медорад дигариш медорад уш аиш арзунай хеле ай مهاجر جسم و جانی خسته دارد مهاجر یک دلی بشکسته دارد مهاجر در غریبی دردناک است جدا از یار و دوستان سینه چاک است مهاجر در غریبی پیر گردید ز هجران خسته و دلگیر گردید مهاجر مادرش ره انتظار است همیشه منتظر با چشمی چار است ز هجرانش پدر آب و ادا شد به درد و داغ فرزند مبتلا شد همیشه طفلکانش انتظارند ز هجرانی پدر دل بیقرارند
زیبالینش عروسی او جدا هست، دیلی غمگین در این داری فنا است. برادرها جداین از برادر، همیشه منتظری راهی دادر. به غمها مبتلا باشد مهاجر، گرفتاری بلا باشد مهاجر. استراحت بعد کوفتکو و کار کمک در کوفی شاپ استراحت کردیم و سوکای عربی اینجا با پودینا میدوزند درونش، لیمون و پودینا در سوکی کلوبنیکا оливча چی میدوزند کلوبنیک چی پودینا قطی لیمون